салом шунавандагони азиз, охирин таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. Инҷо Москав аст ва айни ҳол соат дар Москав 18. низоми маҳдудият ва худнигоҳдорӣ дар хона ки дар Москав ва вилояти Москав ҷорӣ карда шудааст, асоснок аст, гуфтааст Владимир Путин. Президенти Русия ҳолати карантинӣ дар Москав ва вилояти Москав ки аз ҷониби Сергей Собянин пешниҳод карда шудааст, дастгирӣ намудааст. Барои сокинони Москав ва вилояти Москав чораи маҳдудкунӣ ва худнигоҳдорӣ дар хона ҷорӣ карда шудааст. Ин тадбир барои ҳифзи сиҳати омма аст ва асосҳои мавҷуда вуҷуд доранд барои рӯйдаст гирифтани он, гуфтааст Владимир Путин, президенти Русия. Раҳбари Русия аз сокинони Москав ва вилояти Москав хоҳиш кардааст ки ба ин тадбирҳои маҷбурӣ бо дарки амиқ муносибат кунанд ва ба татбиқи онҳо бо тамоми масъулият муносибат кунанд. Ин дар бораи саломатии шумо, дар бораи бехатарӣ ва ҳаёти шахсони наздики шумо аст, илова доштааст Владимир Путин, президенти Федератсияи Русия. бо талошҳои муштараки мақомоти Тоҷикистон ва Қазоқистон, 23 шаҳрванди Тоҷикистон аз Қазоқистон ба Тоҷикистон баргардонида шуда ва 24 шаҳрванди Қазоқистон аз Тоҷикистон ба Қазоқистон фиристода шуданд. Хабар медиҳад сомонаи расмӣ оид ба вазъи коронавирус дар Қазоқистон. гуфта мешавад ки шаҳрвандони баргардонида шуда 14 рӯз таҳти карантин қарор хоҳанд гирифт. аз 20 март ба хотири ҷилавгирӣ аз паҳншавии коронавирус ҳама парвозҳо дар Тоҷикистон мутаваққиф карда шудааст. аз ин сабаб бисёре аз шаҳрвандони кишвар ба таври оммавӣ дар фурудгоҳҳои дигар давлатҳо дармонда буданд. то имрӯз чанд аз парвозҳои чартерӣ аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймоии Somon Air, Tojik Air, Fly Dubai ва Turkish Airlines ба хотири бозгардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз давлатҳои хориҷ анҷом дода шуда буд. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон қаблан гуфта буд ки ҳамаи шаҳрвандоне ки дар фурудгоҳҳои дигар кишварҳо боқӣ мондаанд, ба ватан баргардонида мешаванд. ӯзбекистон дар шакли кӯмаки башардӯстона аз чин 20 тонна маводҳои тиббӣ дарёфт кард. маводҳои расонидашуда аз ниқобҳои яквақта ва дастпӯшҳо, айнакҳо ва дигар ашёи ниёзи аввалияи табибон ҷиҳати мубориза бо коронавирус иборат аст. маводҳои доруворӣ ва лавозимоти тиббӣ расонидашуда асосан байни хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мутахассисони соҳаи тиб ки бо шаҳрвандони дар карантин буда кор мебаранд тақсим карда мешавад. Азия плюс хабар медиҳад ки ин ягона намунаи ҳамкориҳои гуманитарӣ байни чин ва ӯзбекистон нестанд. ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба рӯйхати давлатҳое дохил шудааст ки дар мубориза бар зидди пандемияи коронавирус аз ҳисоби миллиардери чинӣ муассиси ширкати Alibaba Group Ҷек Ма кӯмак дарёфт кардааст. гуфта мешавад ки кӯмаки расонидашуда дар доираи як лоиҳаи хайрия анҷом дода шуда аз 2 миллион ниқобҳои тиббӣ, 165 000 системаҳои ташхисии вируси COVID-19, рӯйпӯшҳои муҳофизатӣ ва таҷҳизоти зарурии тиббӣ иборат буданд. ба ғайр аз Ӯзбекистон, чунин кӯмакҳои башардӯстонаи ҷониби Чин ба Қазоқистон ва Қирғизистон низ фиристода шудааст. қаблан ба Ӯзбекистон дар мубориза бо коронавирус Аморати Муттаҳидаи Араб, Русия ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико низ кӯмаки башардӯстона фиристода буданд. хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонунгузории хизматрасониҳои электронии андозро таҳия карданд. ба лоиҳаи кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон бо бинав дохил карда шудааст ки ба андозбандии ширкатҳои хориҷӣ ки дар ҷумҳурӣ хидматрасониҳои электрониро бароҳ мондаанд равона шудааст. қайд карда мешавад ки ҳангоми таҳияи қонунгузорӣ аз таҷрибаҳои кишварҳо ба монанди Ӯзбекистон, Русия, Беларус, Испания, Юнон ва Маҷористон истифода шудааст. раҳбарияти кумитаи андози Тоҷикистон дар солҳои охир борҳо иброз доштанд ки ширкат
ширкатҳои хориҷӣ аз ҷумла Google, Apple, Microsoft, Facebook бояд низ андоз супоранд, зеро онҳо аз пешниҳодҳои хидматрасонии электронӣ дар ҷумҳурӣ даромад ба даст меоранд. лоиҳаи кодекси андози нави кишвар дар ҳоли ҳозир дар баррасии ҳукумати ҷумҳурӣ қарор дорад. Интизор меравад ки лоиҳаи нав то моҳи сентябри соли равон қабул карда шавад. боби нави пешниҳодшуда ба кодекси андоз хусусиятҳои андозбандии хидматрасониҳои электронии шахсони хориҷиро дар бар гирифта аз 5 модда иборат аст ки андозпорандагон, тартиби ба қайдгирии онҳо, объектҳои андозбандӣ ва манбаъҳои андоз, тартиботи ҳисобот ва пардохтҳои андозӣ, инчунин хизматрасониҳои электрониро дар ҷумҳурӣ муайян мекунад. хабарҳои рӯзро мустақиман идома медиҳем. дар Украина бошад ду вазирро аз мақомашон бино ба фаъолияти назаррас надоштанашон дар мубориза бо коронавирус аз вазифа озод карданд. риа новости хабар медиҳад ки вакилони парлумони Украина бо қабули як қарор вазири молия Игор Уманский ва вазири тандурустӣ Илия Эмесро аз вазифа сабукдӯш карданд. ба гуфтаи Алексей Гончаренко, вакили парлумони Украина аз ҳизби Анҷумани Аврупо, Илия Емес ҳамчун вазири тандурустӣ натавонистааст кор ва нақшаи амали вазоратро дар самти мубориза бо коронавирус таъсис ҳият ва нақшаи муқобила бо коронавирусро таҳия кунад. аз ин хотир вакилони парлумони Украина ба хулосае омаданд ки хуб аст ки ӯ аз вазифа озод шавад. Илия Емес дар вазифаи вазири тандурустии Украина камтар аз як моҳ фаъолият кард. хотиррасон мекунем ки парлумони Украина рӯзи 4 марти имсол дар ҷаласаи якҷояи ғериновбатӣ сарвазир Алексей Гончарукро аз вазифа барканор карда ва ба ҷои ӯ Денис Шмигалро сарвазири Украина таъин намуданд. бозиҳои олимпии Токио 23 июли соли 2021 оғоз ёфта то 8 август идома мекунад. санаи нави бозиҳои олимпӣ пас аз он маълум гашт ки бозиҳои олимпии имсола бо сабаби пандемияи коронавирус дар саросари ҷаҳон мутаваққиф карда шуд. қарори кумитаи байналмилалии олимпӣ дар ин бора санаи нави гузаронидани бозиҳои олимпӣ рӯзи 3 март дар ҷаласаи ҳайати кумита қабул карда шудааст. номи бозиҳо тағйир намеёбанд ва ҳарчанд он дар соли 2021 баргузор хоҳад шуд, он Токио 20 номгузорӣ шудааст. Томас Бах, президенти кумитаи олимпӣ, гуфт ки ман мутмаин ҳастам ки дар якҷоягӣ бо tashabbuskoroни кумитаи тадорукоти Токио дар соли 2020 ҳукуматҳои пойтахти Токио ва давлати Ҷопон ва дигар ширкаткунандагон мо мушкилро якҷола, мушкилоти фавқулодаро якҷоя ҳал хоҳем кард. идомаи хабарҳо. дар шаҳри санкт петербург бемории дуюми гирифтор аз коронавирус вафот кард. дар ин бора губернатори шаҳри санкт петербург Александр Беглов хабар дод. менависад ТАСС. аввалин бемори гирифтори вирус COVID-19 дар шаҳри санкт петербург рӯзи 28 март даргузашта буд. дар маҷмӯъ санкт петербург ки аз рӯи шумораи сироятёфтагони коронавирус дар Русия дар ҷои сеюм қарор меистад. гуфта мешавад ки тақрибан 50 ҳолати гирифторӣ ба ин беморӣ тасдиқи худро дар шаҳр ёфтааст. 5 нафар аз беморон то кунун аллакай шифо ёфтаанд. дар давоми як рӯзи охир дар Русия 270 ҳолати сирояти нави коронавирус ошкор шудааст. ҳамин тариқ шумораи умумии мубталоён дар ин кишвар ба 1836 нафар расид. аз оғози ин эпидемия 68 нафар гирифторони он дар Русия шифо ёфтаанд. нархи нафти Брент бори аввал аз моҳи ноябри соли 2002 барои як балер $23 коҳиш ёфт. аз соати 10:53 ба вақти Москав як балер нафт дар биржаи ҷаҳонӣ 8.54% коҳиш ёфта $22.79 дар бар гирифт. арзиши нафти VTI бошад
5 از 176 درصد کاهش یافته تا 20 از 127 دلار را برای یک بالر تشکیل داد. برل نفت ویتی بار اول از سال 2002 این جانب از 20 دلار پایین تر سودا شد. در اول ماه مارت کشورهای عضو اپک تولید کنندگان بزرگ نفت جهانی برای تغییر دادن نشاندههای سازشنامه برای کم کردن استخراج نفت یا تمدید آن به موافقت نرسیدند. عربستان سعودی با کاهش علاوه 3 سالات اصرار می‌ورزید، اما با روسیه به این موافقت نبود. در نتیجه از 1 اپریل اشتراکچیان عضو اپک یعنی کشورهای تولید کننده بزرگ نفت در جهان در نزد همدیگر عهدهداری نخواهند گرفت. عربستان سعودی اعلان داشت که آنها تولیدات نفت را افزایش، نرخ را کاهش و به مشتریان اروپایی مقدار زیادی تخفیف پیشنهاد می‌کنند. این به کاهش نرخ‌های نفت در بازارهای جهانی آورده رسانید. از اول سال نرخ‌ها بیش از 2 مرتبه کاهش یافتند. در پی این نوستواری قرب روبل روسیه به عمل آمده ضربه سختی زد به اقتصاد روسیه. سامیان عزیز، شرح مفصل خبرهای روز را مستقیما روی موج رادیوی موجیر شنیدید. برنامه‌های دیگری ما ادامه دارند، ما را همراهی کنید. سلامت باشید.